салом дӯстон, дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳонии футзал соли 2024 дар Ӯзбекистон дастаи Тоҷикистон ба Португалия бохт, вале бозии хуб нишон дод, ки умед медиҳад барои баромадан ба плей-офф. Ҳоло пеш рӯи мо вазифаи пирӯзӣ дар бозии бо Панама аст. Барои худкорона аз гурӯҳ баромадан мо бояд бо фарқи 3 туп пирӯз шавем. Бозингарони мо таҳти роҳбарии капитан Дилшод Саломов на танҳо барои иштирок, балки барои бозам таърих сохтан омаданд. Мо ба дастаи худ боварӣ дорем ва интизори бозии ҳалкунанда дар 22 сентябр мебошем. Ҳама чашмон ба бозиҳои Ливия, Испания ва Украина, Афғонистон хоҳанд буд, ки дар натиҷаҳои гурӯҳӣ мо таъсир мерасонад. Аз охирин хабарҳо ва шарҳҳои мусобиқаҳо даст накашед. Обуна шавед ба канали мо ва моро дастгирӣ кунед. Бо ҳамдигар мо қавитарем ва дастгирии шумо дар ин лаҳзаҳои ҳалкунанда бисёр муҳим аст. Ҳоло ба хабарҳои дигари муҳими рӯз мегузарем. Реал Мадрид ба хейтерони худ бо бозии пурқувват ва натиҷаҳои муносиб ҷавоб медиҳад. Мбаппе ором шуд ва мунтазам голзаниро оғоз кард. Куртуа дар ҳолати комил қарор дорад ва Валверде дар нимҳоят дурахшон аст. Дар даври шашуми Ла Лига Галактикоси нав дар майдони худ Эспаньоли Далерро қабул мекунад. Ҷолиб он аст, ки меҳмонон низ дар ҳолати хуб қарор доранд. Каталониҳо дар ду бозии охир ғолиб омада сатҳи баланди ҳамкории мутақобила дар ҳамла ва амалӣ намудани лаҳзаҳои хатарнокро нишон доданд. Оё бозингарони Эспаньол қодиранд, ки хати ҳамлаи даҳшатноки Галактикосро нигоҳ доранд? Прогнози ман дар ин бозӣ, ду бозии охири Эспаньол ба ман хеле писанд омад, ки нияти гол задан ва моҳирона иҷро кардани лаҳзаҳои хафнокро доштанд. Меҳмонон дар ду вохӯрӣ 5 гол зада дар бархӯрд бо чунин ҳарифи пурқувват ҷасорати зарурӣ пайдо карданд. Реал аксар вақт дар ҳимоя хато мекунад, зеро онҳо имкон медиҳанд, ки баъзе бозиҳо бо оромӣ оғоз шавад. Дар ин ҷо каталониҳо имкони гол заданро доранд ва Пуадо ҳоло дар оташ аст. Вале ман низ боварӣ дорам, ки Мбаппе, Эндрик, Вини ва Беллингем барои гол задан ҳамаи корро мекунанд. Аз ин лиҳоз прогнози ман обе забют бо коэффициенти 2,02. Шумо метавонед фаворити худро дар ин бозӣ дар 1x гиред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. бозии аввали Стефано Пиоли дар дастаи Ал-Наср бо пирӯзӣ оғоз ёфт. Мутахассиси итолиёвӣ, ки пештар дар Милан кор кардааст, ҳоло кӯшиш мекунад, ки дар ин клуби арабӣ тағйиротҳои муҳимро ворид созад ва аввалин қадамҳои ӯ нишон медиҳанд, ки ӯ ҷиддӣ ният дорад. бозии муқобили Ал-Иттифоқ, ки зери роҳбарии мураббии маъруфи аврупоӣ Стивен Ҷерард аст, як озмоиш барои Пиоли буд ва метавон гуфт, ки мутахассиси итолиёвӣ ин имтиҳонро бо баҳои аъло спурд. Даста на танҳо бозии хубе нишон дод, балки дар масъалаи тактика низ хеле хуб кор кард, ки ин дар аввали кори ягон мураббӣ дар клуби нав хеле муҳим аст. Криштиану Роналду ҳамчун ҳамеша дар маркази диққат буд. Ӯ дар дақиқаи 33 аз пеналти гол зад ва ин голи 902 ӯ дар карьераш ва 770 дар сатҳи клубӣ буд, ки нишон медиҳад, ки вай чӣ қадар натиҷахез ва муҳим аст барои даста. Роналду ҳамон як фигураи калидӣ дар ҳамла мебошад ва таҷриба ва моҳорати ӯ барои Ал-Наср хеле муҳим аст. Садио Мане низ нақши муҳиме дар муваффақияти даста дошт. Ӯ ду паси голӣ дод. Тавоноии ӯ дар дидани майдон ва додани пасҳои дақиқ ӯро барои ҳар дастаи футбол нафари бебаҳо месозад. Ҳоло бо кам кардани фосила аз Ал-Иттифоқ то як имтиёз ва баромадан ба ҷои чорум дар ҷадвали мусобиқа, Ал-Наср таҳти роҳбарии Пиоли имкон дорад, ки дар мубориза барои ҷойҳои баланд дар чемпионати Арабистони Саудӣ идома диҳад. Ин бозӣ танҳо оғоз буд, вале нишон дод, ки мураббии итолиёвӣ ва дастаи ӯ дар роҳи дуруст барои расидан ба ҳадафҳои худ қарор доранд. Манчестер Сити дар назди имконияти яке аз ҷиддитарин ҷолишҳо дар таърихи худ қарор гирифтааст. Баъд аз айбномаҳо аз ҷониби Лигаи Олии Англисӣ, яъне Премер-лигаи Англия, дар бораи қоидавайронкуниҳои молиявӣ, клуб метавонад на танҳо бо талафоти ҷо дар элитаи футболи Англия рӯбарӯ шавад, балки аз мусобиқоти миллӣ низ истисно шавад. Тибқи иттилои The Telegraph, оқибатҳо барои шайхон метавонанд ҷиддӣ бошанд. Дар сурати хориҷ шудан аз АПЛ, Манчестер Сити ба таври худкор имконияти иштирок дар мусобиқаи
мусобиқаҳои муътабаре чун ҷоми Англия ва ҷоми Лигаи Англияро аз даст медиҳад. Ин на танҳо зарба ба орзуҳои варзишии клуб мебошад, балки коҳиши қобили мулоҳизаи даромадҳои молӣ ки ба ҳуқуқҳои телевизионӣ ва шартномаҳои таблиғотӣ вобастаанд мебошад. Шунидани парвандаи Манчестер Сити аллакай оғоз ёфтааст ва интизор меравад ки қарори ниҳоӣ то баҳори соли оянда қабул нашавад. Дар сурати таздиқи қоидавайронкуниҳо клуб метавонад интизори маҳрум кардани теъдоди зиёди холҳо бошад ки беихтиёр ба хориҷ шудан аз Премер-лига оварда мерасонад. Илова бар ин, истисно шудан аз АПЛ метавонад ба иштироки клуб дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба монанди Лигаи Чемпионҳо ва қаҳрамонии бошгоҳи ҷаҳон таъсир расонад. Гарчанде ки тасдиқоти мустақими ин мавҷуд нест, мумкин аст ки намудани он дар ин мусобиқаҳо ба мақом ва обрӯи байналмилалии Манчестер Сити таъсири ҷиддӣ расонад. Барои тарафдорон ва аъзои клуб ин айбномаҳо ва оқибатҳои эҳтимолӣ озмоиши ҷиддӣ мебошанд. Танҳо интизор шудан боқӣ мондааст ки ҳамаи равандҳои ҳуқуқӣ ба анҷом расанд ва умедвор бошем ки клуб метавонад оқибатҳои манфии он барои ояндаашро ба камтарин расонад. Реал Мадрид барои ҷалби ситораҳои бузурги футбол маъруф аст ва эҳтимоли трансфери Флориан Виртс истисно нест. Тобистони оянда Байер омодааст ки хафбеки боистеъдодашро бо нархи 150 миллион евро ба фурӯш гузорад, тибқи иттилооти Sport Bild. Вале инҷо савол ба миён меояд ки Реал омодааст ин қадар маблағ сарф намояд. Аввалаш ин ки хатти ҳамла ва миёнаи Реал аллакай пур аст. Триёи супер дар ҳамла, инчунин вуҷуди бозингарони мисли Ҷуд, Арда, Диаз ва Эндрики ҷавон дар бораи сатҳи баланди дастаи шаҳодат медиҳад. Лекин инҷо як гапи дигар аст. Агар Хаби Алонсо соли оянда ҳамчун мураббӣ ба Реал бар ивази Анчелоти биёяд, ҳамаи чиз метавонад иваз шавад. Бо вуҷуди ин набояд фаромӯш кунем ки Лука Модрич ҷавонтар намешавад ва Реал бояд дар бораи оянда фикр кунад, махсусан бо назардошти он ки Виртс яке аз беҳтарин хафбекҳои ҷавон дар ҷаҳон ҳисобида мешавад. маҳорати ӯ, дидани майдон ва қобилияти ӯ барои додани пасҳои голӣ метавонанд ивази идеалии Модрич шаванд ва дар айни замон тозагӣ ва динамикӣ ба бозии даста илова кунанд. Беллингем албатта аллакай вазифаҳои монандро иҷро мекунад, вале дар футбол ҳайати зур ва чуқур нақши калидӣ дорад, махсусан дар заминаи ҷароҳатҳо ва хастагии бозингарон дар давоми мавсими тӯлонӣ. Виртс на танҳо бозингари боақл, балки ба схемаи тактикии Карло Анчелоти вариантҳои гуногунро илова мекунад. Дар хулоса, гарчанде ки дар назари аввал трансфери Флориан Виртс ба Реал метавонад зиёдатӣ ба назар расад, он дорои маънои стратегия аст аз нуқтаи назари барномарезии дарозмуддат ва пурқувват кардани даста. Ин қадами ба оянда аст ки метавонад Реалро барои солҳои оянда дар футболи аврупоӣ ҳукмронӣ кунад. ба ҳамин тамом, бояд дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.